михаил мишустин нахуст вазири русия рӯзи 2 март ба душанбе ташриф овард ва бо эмомалӣ раҳмон мулоқоти пешбинишуда барпо намуд. раис ҷумҳурии тоҷикистон дар суҳбат бо мишустин бар аҳамияти идомаи муколамаи мунтазами байнидавлатӣ дар сатҳи олӣ ва баланд таъкид кард. хабар медиҳад хадамоти матбуотии президенти ҷумҳурии тоҷикистон. сипас михаил мишустин аз муассисаи таҳсилоти умумӣ ба номи юрий гагарин дидан карда дар конфронси 9-уми ҳамкории байни минтақавӣ ва форуми соҳибкорони тоҷикистону русия ширкат варзид. рӯзи 3 март дар душанбе музокироти васеъи ҳайатҳои тоҷикистону русия баргузор шуд. гуфта мешавад ки ҷонибҳо доираи васеъи масъалаҳои шарикии стратегӣ ва муносибатҳои иттифоқии тоҷикистону русияро баррасӣ карданд. дафтари матбуоти раҳмон таъкид мекунад ки федератсияи русия шарики асосии тиҷоратии тоҷикистон боқӣ монда дар сохтори гардиши савдои хориҷии кишвар мавқеи пешсафро ишғол мекунад. қобили зикр аст ки ин дидор дар ҳол пас аз сафари котиби матбуотии иёлоти муттаҳидаи амрико Энтони Блинкен ба Қазоқистон ва Ӯзбекистон сурат гирифт. нозирон қайд мекунанд ки Кремл шояд бо ин роҳ талош дорад ки нуфузашро дар Осиёи марказӣ аз даст надиҳад ва аз ин рӯ сафари як мақоми баландпояи Русия ба муттеътарин кишвари минтақа метавонад посухи мантиқӣ ба фаъолияти Амрико ба назар расад. Than made up for by